салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз мо пускатели электромагнитӣ чӣ гуна сохт дорад ва чӣ корҳоро иҷро мекунад дида мебароем. Пускатели электромагнитӣ ин дастгоҳи барқӣ ки барои оғоз, қатъ, реверс ва ҳифзи муҳаррики барқӣ пешбинӣ шудааст. Пускатели электромагнитӣ аз контакторҳо, дар асоси катушкаи электромагнитӣ, постгоҳи тугмача ва релаи ҷараёнӣ иборат аст. Дар баробари муҳофизати гармӣ, пускатели магнитӣ пас аз барқарор кардани шиддати нопадидшудаи таъминот худсарона фаъол шуданро пешгирӣ мекунад. Асосан пускатели магнитӣ барои оғози фосилавӣ, таваққуф ва ҳифзи муҳаррикҳои сефазаи асинхронӣ бо ротори кӯтоҳпӯшида истифода мешавад. Пускатели электромагнитӣ аз 3 контакти асосӣ ва 2 контакти иловагӣ иборат аст. 3 контакти асосӣ 3 фаза даромада, аз инҷо 3 фаза мебарояд, ба муҳаррик пайваст мешавад ва контактҳои иловагӣ барои пайваст кардани пускател хизмат мекунанд. Сохти даруна аз чунин қисмҳо иборат аст: пружина, сердечник, инҷо контактҳо ҳаст, пайваст мешавад, ва катушкаи магнитӣ, катушкаи магнитӣ 220 волта ва 380 мешавад.